ҳафтаи гузашта кормандони мақомоти милитсияи вилояти Суғд қадами устувор бар зидди муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор гузошта дар ҳудуди шаҳри Душанбе гардиши 24 килои 828 грамм ҳашишро пешгирӣ намуданд. дар ҷинояти мазкур 2 нафар сокини ҷамоати Чимтепаи ноҳияи Рӯдакӣ гумонбар дониста мешаванд. боз як далели паҳну фурӯши воситаи нашадор дар ҳаҷми махсусан калон дар натиҷаи гузарондани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ошкор карда шуд. 24 килои 828 грамм воситаи нашадори нави ҳашиш натиҷаи ин амалиёти бобарор аст. Кирдори ҷиноятӣ ва қасди ба ҷомеа хавфноки нашаҷалоби каспӣ Назиров Латиф Вазирович соли таваллудаш 1965 қаблан соли 2004 барои муомилоти маводи мухаддир бо моддаи 200 қисми 4 суд шудааст ва ҳаммаслаки ӯ Ҳукуматов Зиннатшо соли таваллудаш 1955 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Чимтепаи ноҳияи Рӯдакӣ таҳти коркард ва назорати ғайриошкорои оперативӣ қарор гирифта ахиран ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузошта шуд. Дастгиршудаҳо нафарони рӯзгордидае мебошанд, ки оқибати амали худро медонистанд, аммо даромади муфт онҳоро масрур карда оқибат пушти панҷара овард. иштибоҳи ду гумонбарро натиҷа ҳамон хоҳад буд, ки аз давлати пирӣ бенасиб паси панҷараи маҳбас бо умеди озодиву ҳаёти осоишта армони дил шикананд. 25 кило гашиш аз ман гирифтанд. Ба мақсади пул кордан овардам, хостам амира фурӯшам, қапидан. феълан аз рӯи ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ оғоз гардида ду гумонбар шуда Латиф Назиров ва Зиннатшо Ҳукуматов дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. Ба фарзияи оперативӣ эҳтимол аст то хотимаи тафтиши пешакӣ дар алоқамандӣ ба ҷинояти мазкур боз чанд ному насаб дар парванда сабт шавад.